ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем, хонаҳое ки через имо WhatsApp ба мо равон кардам. хоб дӯстон, видеонаворро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораи мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, мехоҳед дар фурӯш мондан, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp мо рӯй кунем, мо дар видео оянда рекламаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имо WhatsApp то поделиса кунен, бо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунен, ай нархои хонаҳои мо бо хабар шавен. рафтем якм хонаи фурӯши имрӯза. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар деҳаи Селхоз, назди бозори нав. обшим 8 сотиқ замине ки дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор дорад. хоб, ошхона ҳамаоншон аделни аст ки обсвет бе проблема, хона ремонт кардагӣ бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дар наздикишон мактаб, мағоза ҳам хел чизо ҳаст ки дӯстон нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видео аст ки дар ҳамин рақамошон имо пайваст кардагӣ доранд, ё ки метавонед ки занг занед, дута рақамошон 24 соат кор мекунанд, нархаш бо маслиҳат арзон карда ба шумо мефурӯшанд. марҳамат карда агар дар кор бошад занг зад бештар маълумоташа гирен. агар шумо ҳамин хел хонаҳои фурӯш дошта бошед, ё ки замин, квартира, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp мо рӯй кунед, дар видео оянда рекламаш мекунем. хоҳиш мекунем ки лайкотон намонен, дариқ надорем ва видеонавори моро поделиса кунен, чӣ хонае ки дар кор ба шумо нависед, албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар ҷамоати деҳқон ариқ гуфтагӣ аст ки деҳаи обшорон мешавад. обшим 6 сотиқ замине ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки 3 дар хонаш ремонти беҳтарин дорад, як дар дигаш ремонташ пурра кардагӣ нест дӯстон, ки дар даруни хоня баня кардагӣ аст ва дар беруни хонаам баня дорад. ошхона, анҷомхона, ҳамаш дӯстони азиз ки ҳамаш қоидави аст ки се тарафи хона бо семинблок маҳкам аст ки як тарафи дигаш маҳкам нест. агар ки шумо савдотон агар тоғри гирад, як тарафи дигаш маҳкам карда медиҳед, ҳамаш маҳкам мешавад. дар берун шумо бо аловхона, ҳамихел ошхона, ҳамихел оҷатхона, ҳамаш бо дар берунам аделни аст ки дарахтони мевадиҳанда ҳам доранд. дӯстони азиз ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, обсвет ҳамаш қоидавӣ фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила ва савдо ҳам мекунем ки сирошона сум дар кора. рақамошон дар поёни видео аст ки ҳуҷҷатҳои хона 100% метавонед дига маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. дар ин номера имо доранд, марҳамат нависед ё ки занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, ки қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар деҳаи Селхоз, яъне ки назди бозори навдам инашам қарор дорад. хона 8 сотиқ замин дорад ки дар хонаи времика кардагӣ ки дар баланша бо семинблок баня, ошхонашам кардагӣ ҳаст ки дар инҷа обсвет дорад ки хона коробка аст, фақат дару треза шкатур ҳамихел кора мондагӣ ки ҷошон ҷои нағза мега соҳибшон ки нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. сирошна сум дар кора мега, ба ҳамин хотир мефурӯшем мега, ки арзон карда ба шумо метиҳанд. агар ба шумо ки дар кор бошад, дар ҳамин рақамошон имо ҳам доранд, ё ки рақамошон 24 соат кор мекунад, занг зада бештар маълумоташа метавонед ки ҳамин рақамҳо гиред, ҳуҷҷатҳои хона 100% арзон карда ба шумо метиҳанд. дӯстон, хоҳиш мекунем ки лайкотон намонед ва ба шумо чӣ хонае ки дар корае дар комментария нависед, мо албатта пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар колхози Россия, ЖБК 6. ҳамин хел маълумот. обшим 5.5 сотиқ замине ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки беҳтарин ремонти замонавӣ дорад ки дар инҷа обсвет, якта калидор, якта веран дар дуруни ҳамин хона ҳаст ки банияшам қатъи ошхона буда дар дуруни хона ва дар берунам ҳаст. обшим хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, кондитсионер, термис, яъне ки пардаҳои замонавӣ ҳамаш қоидави аст ки дар инҷа оби гарм ва оби хунук ҳаст. нархаш фурӯхта мешавад бо нархи $45,000 ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега. вариантҳои алиши ҳаст, ягон мошини средне ки мошини қимат не, мошини арзонакои миёна боша мега, мошинтиам болоиш пултиам мешава мега соҳибшон.
خب رقمشون در پایین ویدیو هست که حجت‌های خونه 100% یعنی که با همه شرایط زندگی که پروژه زمانه خونه نوساز و بهترین ремонти замонаи кардага ки дидош полни худ маҳкам осӯ бепроблема ҷои беҳтарин ай. Рақамошон ҳастае ки метавонед дигар маълумоти пурраш аз худашон гиред. Марҳамат, занг занед. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар рӯпарӯи ошхонаи Самандар. خب یک خانه کوارتیر هسته که در 11 ошуна قرار دارد. نمیدونم که لیفت داره نداره، نگفتن هیچ چیزی. با فکر من داره. 22 کوادرات متره که در این درونی خانه آب گذراندگی هستن، سویت، آشخانه، حجرتخانه، حمام همش عدل است. کانسنر، ترمیز، خب مبل، همه خیلی چیزای شرایط زندگی همش مهیا کردگی که فقط میدونن زندگی میکنین. فروخته میشد به نرخ 168,000 سومونی که باز معامله و سودا میکنه. میگه فقط آدمانی خریدار باشند. در نزدیکیشون معنی که سوپرمارکت، مکتب، مغازه، چیزی که به شما مرچید در کور در نزدیکی لبی راه قرار که جایی بهترین است. رقمشون در پایین ویدیو هست. کدومتون اگر خریدار باشین بیشتر معلومات زنگ زده از خودشون گیرین. خواهش میکنم که لایک و نمونه و ویدیو نواری ما رو پادلیسا کنین. هر حال برای دستگیری همتون. خانه فروشی نزدیک حوالگی است دوستان. قرار دارد در ناحیه دنغره در دهه اسمت شریفوف یعنی که دهه بولیونی پایان. آبشم یک قریب 43 سوتیق زمینه که یک شش در خانه کردگی تیاره که یک تا کلیدور، حمام، آشخانه یعنی که همش در درونی همین خانه است که و در بیرونش هم با آشخانه، حجرتخانه، علاخانه همش در بیرون هم است. در درونی خانه است که خانه رنگی سکسه کردگی هستند که درونی خانه ها 4 تاش 5 بسته است که یک تا دیگهش مثلا 6 با چنده و یک کلیدوری 12 بسته داره که درونی خانه ها به حدی بد کارولن که خانه ها با همه شرایط زندگی تامینه که در درونی خانه خلادین ترویس هم خیلی چیزا دارن. خب در درونی خانه که حوالیش در باغ هم هست که قطعا باغ حساب میکنن که باغش هم قطعا بوده که همه نمو درختانی میوه دهنده است. نرخش با مصلحت فروخته میشود. کدومی شما اگر در کار باشید یا معلوماتش فهمانه باشد رقم اکا در روی اکران شما رقم تاجیکستان و رقم روسیه‌شون میتونید که در همین رقمشون مراجعه کنید و بیشتر معلومات بگیرید. اینا واتساپشون هم کار میکنن. مرحمت. کوارتیر فروشی نوبتی قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون فیردوسی در طرفهای 65 میکرورایون میگه صاحبشون. یک خانه کوارتیر هسته که در 11 ошуна قرار دارد 42 کوادراتی متره که اگر خواهید دکومنتگاه میکنیشه. آبسوی دارد آشخانه، حجرتخانه، حمام، بالکن، ترمیز، کانسنر، مبل با همه شرایط زندگی تامینه که خانه بهترین ممکنه که اینکه نشود لیفت یگو معلومات با فکر من لیفت ممکن داشته باشن برای که 11 ошуна است. خیلی دیگه معلومات بردون خودتون میگیره. نرخش 265,000 سومونیه که باز سودا و معامله میکنه. میگه خانه با همه ремонти замонави таъмин аст. اگر شما که خریدار باشین یگو معلومات به شما فهمانه بود رقمشون در پایین ویدیو هست که میتونین زنگ زدن مراجعه کردن بیشتر معلوماتش از خودشون گیرین. مرحمت. شما اگر زمین فروشی که کوارتیر، خانه، موشی چیزی که برای رکلام برای فروختن دارین دوستان عزیز میتونین که در نمره ایما واسط مراجعه کنین. من در ویدیو آینده رکلامش میمونه. خانه فروشی نزدیک حوالگی است دوستان. قرار دارد در شهر بختر در قرغاقیپا یعنی که در ناحیه وخش. آبشم 10 سوتیق زمینه که در خانه کردگی یک تا کلیدور حمامش در دروشگی خانه کاروبکا است که یعنی که ساختمانش پران نیست یعنی مونتاژ است فقط دیگه کارش کمتر موندگی است که از خودشون میگیرین. سه طرفی خانه محکم است که در اینجا اوج آدمو زندگی کرده است دوستان عزیز که آب سویچ هم هست. خب فروخته میشه به نرخ 115,000 سومونی که باز معامله و سودا هم میکنه. میگه خانه با سمن بلوک های زمانوی که تیار کرده شده است. رقمشون هست که میتونید زنگ زده بیشتر معلوماتش از خودشون گیرید. دوستان خانه جای نقض داره یعنی که ای رایون کمتر بالاتر است که رقمشون است. اگر نفروخته باشه میتونید که خانه را سودا کرده خرید. لایکتون هم مونین. شما خواهش میکنم بردارید همین مهنت ما را قدردانی که لایک مونین برای دستگیریتون. رحمتی کلام. کوارتیر فروشی هست دوستان عزیز که قرار دارد در شهر دوشنبه در پیش بازار سلطانی کبیر.
Обшим ду хонага квартира ҳастад ки дар сеюм ушуна қарор дорад, 36 квадратив метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дар даруни хона ҳамаи чизҳои даркорӣ ҳаст ки дӯстон, кухни, гарнитур, балконам дорад ки системаҳои отопление ва термиз ҳамаш дӯстони азиз бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки бештар маълумотша аз худашон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 295 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. Мегӯяд ки хона ҷои беҳтарина ки дар ҳама наздикиш ҳама чизҳои даркорӣ аст ки фақат медорен зиндагӣ мекунем. рақамошо дар поёни видео аст ки кор мекунад, метавонед ки занг зада бештар маълумотош аз худашон гирен. хона ду комнатага 36 квадратив метр, марҳамат, занг занед. хонахои фуруши назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар пеши сешанбе бозор гуфтагиай. обшим 6 сотиқ замина ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ята ҳамомшам ҳаста ки хонаҳои чихегон союзни ки ремонт доранд ки средни ремонта ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин ки ремонтош сред яъне ки миёна. дар инҷа подвал андора дӯстони азиз ки бо як чанам дарахтони мевадиҳанда дар агарочам яъне ки чизе ки мекоред мешавад ҷош ҷои нағза мегасоибшон офсоед бе проблема ки дар наздикиш мактаб мағоза яъне ки масҷид ҳаста яъне ки инҷа уже одамо давоно зиндаги карданд ки гирдаш бо семинблок маҳкамае. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. Мега бештар маълумотша бо телефон мефаҳмед, фақат одамони харидор занг зананд. рақамошон аст, марҳамат, занг зада бештар маълумотша аз худашон гиред. марҳамат дӯстон. хонахои фуруши назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленинский район ай пеши бозорош то ҳамин хонара 2 километр раҳ аст мега соҳибшон. 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, якта веран ва ошхонашам дар дони хона қатъи баняш бо дар берунам дорад дӯстони азиз ки об светш ҳаста ки свеча времени мега намедонам ба кадом сабабҳои мега светош куштагӣ аста. хоб якта кули 26 тонага дора мега дар дони ҳамин хона яъне ки дарахтони мевадиҳанда аста. хонаҳо бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмина ки ремонтшам барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. мега ҷош ҷои нағза мегасоибшон хай бо кадоме ки аз ленинский айами рӯдаки хона хар бошад бо худаш медонад. рақамошон аст ки метавонед бештар маълумотош аз худашон гиред. марҳамат, занг занед. хонахои фуруши назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҷамоати Карим Исмоил гуфтагӣ аст ки деҳаи экс гузар. амихер маълумот. обшим 6 сотиқ замина ки 4 дар хона кардагӣ аст ки ду дар хонаи временкаш тайёра аст ки яъне ки ремонт дорад. ду дари дига хонааш коробка аст ки хитон мекунен. дар даруни хона калидор дорад, баня, ошхона ҳамаш кардагӣ аст ки временкош уже тайёр аст ки барои обозӣ, барои ошхона ёш тайёр аст ки бо хонаи навка дестина ки ду дар хона бо саминблокати бардоштан дӯстони азиз ки гирди хона маҳкам аст ки ними стройкаш мондагиае. хоб хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин намега, фақат медонед зиндагӣ дарахтони мевадиҳанда шинондагӣ ҳастанд ки нархаш 145 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мешавад ки дар хонаш барои зиндагӣ кардан 100% тайёрае. рақамошон дар поёни видео аст ки агар шумо харидор бошед дигар маълумоти пурраша аз худашон мегиред. марҳамат. шумо агар ҳамхали хонахои фурушӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама, дар номерои имо ва ватсап мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ин буд ки 12 хонаи фурӯш доштем. то видеои оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. хайр.